Салом, салом, дӯстони азизи меҳрубонам. Тенҷрасиди ака, ина иншааллоҳ аэропорт даем шерои нар 1000 кас ҷамъ шавем. Лайк зер кунен, я дуои нек кунен, иншааллоҳ оз мепарем мерем, ё Аллоҳ, ёна соатҳои 9:30 да. Ромӣ, салом алайкум. Акай Коля, зинда бошед, тенҷрасиди ака. Мо рафтестем шерои Аллоҳ. Аэропорти Дубай даем. Гап нест, брат, ба пеш дуогӯ бошед, иншааллоҳ дар ҳаққи ҳар як кас шумо дуо мекунам. Аввалаш Худованд. Коля, салому алайкум. Морам ният дорем ака. Иншааллоҳ ниятон нек боша, ба орзуотон мерасе. Аввалаш Худованд. 120 нафарем. Наход ҳамин 120 нафар касе ки медурен зер кунед лайка. Рафт ака видеои кун парто. Ҳатман видеои хуб хуб мекунем, зиқ нашавем шумо шерои Аллоҳ. Дуогӯ ҳастем ки Худованд ҳар яктаи моро ба ҳамон хонаи Худованд соқ саломат расонад. Иншааллоҳ мо ҳам соқ саломат расем. Дар ҳаққи ҳар яктаи шумо ғарибо, беморон дуогӯ ҳастем. Мардуми зиндон, Худованд аз зиндон озод, ай банисоҳо озод, ай кидат Худованд озод шавен ҳама. Дуои ма ҳамия ки аҳ тоҷик мардум кидат нашавад. Аллоҳи меҳрубон ба ҳама мақсадтон расонад. Дар ҳаққи марам дуо бикунед. Иншааллоҳ Рамазон. Салом, Худо моям расонад. Иншааллоҳ шерина 123 нафар лайк зер накард. Зинда боши амак, зинда боши амак. Омин, омин, омин. Акаҷон, рӯи сафед шумо дар Худо ғарибо дуогӯ бош. Иншааллоҳ дуогӯи ғарибо ҳастем шерои нав. Салому алайкум, Мурадсозан хонамата инҷа бош. Акай Комрон, чӣ ба арақчин намонде, кепка неудобно нест? Мо ая магазин дуромадем, рости гап, он арақчинош чӣ набуда, ненадёжный арақчини соз наёфтем. Ана иншаалло уҷада бо ҳамаш бо уҷа дига хе буда либосош хеле амра худтон медонед ку я пара маҳкам мекунад, бояд ҳатман ҳам хали мепӯшидӣ. Ин формаҳои мо барои Дубай. Дубайда ҳам бисёрш кепка мемона, ягон кор намекуна мегӯям. Исмоил таҷа, акай Комрон, чиба арақчи намонде, кепка кати неудобно? Исмоилҷон, иншааллоҳ мешавад, зиқ нашав шери Аллоҳ. Соқсанҳол ма дар Дубай моли нарасидам хонаи Аллоҳ дам. Шери нар дуогӯ бош иншааллоҳ. Бачаҳо, ча куҷо шуди? Активности канал мурда шерои нар, як по-братски дастгирӣ кунед, ҳам дил камтара гар шава ба худо. Пулод Шарипов, дуогӯ бошин шери нар иншааллоҳ. Агар дар ҳаққи мо дуо кунем, хона худо рафтем, морам Худованд фарзанд кунем. Иншааллоҳ шерои нар дуогӯ дар ҳаққи ҳар яктаи шумо ғарибо, беморон, зиндониён, дар ҳаққи ҳар яктаи шумо дуогӯ ҳастем. Машааллоҳ акаҷон, Худованд қабул кунад. Исмоилҷон, ҳазор раҳмат, брат. Салом ҳоҷӣ, созӣ шинохтем. Анвар, э биё мон акае, ба номи Аллоҳ мурдам ай кофтана ака. Занг мезанам хона, телефона мебардорам. Шукронаи Аллоҳ. Салому алайкум ака Комрон, Худо нигаҳбона. Внимательно тамошо кунед ин ҳозир иншааллоҳ ҳамаша нишонтон метаҳем. Мо барои чӣ ман хали путкати омадам, пиёда пиёда гӯё омадем, мақсад кани фаҳмем и хел чанд сум расход мешавад, ӯ хел мардума меборанд, ӯ хел чанд сум. Ҳами ба Худо қасам, ба хотири шумо ҳамин кора кардам. Намедонам қабул бовар мекунед, намекунед, ба хотири шумо. Шумо рафтем, морам дастгир бошем, морам рафта биёем акаҷон. Иншаалло бачаи оча, иншаалло. Иншааллоҳ ака Комрон дар ҳаққи мо дуогӯ бо шумо ҳозирем иншааллоҳ. Сиёҳ шадиден ҳами формаи ма сафед ча гирифтем, на сиёҳш гармира мемури ба худо ба сиёҳш. Ака Комрон дар ҳаққи мо дуогӯ. Дар инҷа ҳами карантинаш тамом нашуда чи Таҷикистон. Таджикистан. Сам Пакистан? Nigeria. Как? Nigeria. Nigeria? Nigeria. О, не выговорю даже. Yeah, you don't know that. No Russian? Hmm? No Russian? We have many Russians. Speaking language or what thing? No English. No English? No, I have my own dialects. We use English. When you come to Nigeria, we go three tribes: Yoruba, Hausa, Igbo. Brother, no English. No, malum. Шеродар гарели ба худо англисиро касе медона. Зури бад айҷа ҳам ҷои корам меои, зиқ намеши, мехӯрӣ, мегардӣ. Оле, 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 оле. Malum, eh? Таҷикистон ба пеш скажи. Оле, man, this is malum now, different one. I not think Таҷикистон ба пеш скажи. Baba, same, same, speaking language, malum, Telego, and the rest ones, the class. Oh man, no English, bro, brother. Я сафед, я сиё шитем инҷо. Худованд қабулш гардонада. Акаҷон, видеои хуб кунен, ака, мо ждать мекунем. Иншааллоҳ дуо кунен, акай Комрон, акай Комрон шери нари. Гап нест аз шерои нар. Ман медонам ки бародарои нарм дар барам ҳастанд, бидан, меистанд, я амр. Дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем. Шерои нар кадоми лайка зер накардем. Ай ҳама хос аз бароси Аллоҳ хоҳиш мекунем, лайка зер кунен, ана поделиться кунен, то дигар бародаро бидунаям, бибинанд. Мақсад ман ҳама соз мефаҳмонам то на ки шумо иҷа Дубай напарен, рост Ҷидда парен. Оли ман ҳамаша виза, пиза, ҳамаша иншааллоҳ хела видеои хуб мебуроя. Фақат тамошо кунен, тамошо кунен, тамошо кунен, шерои Аллоҳ. Видеои бениҳоят хуб мебурорем иншааллоҳ. Ним соат пас гуфт пеши ман биё, хайна ним соат шуд, куя бор дигар равем. Бо чӣ мегам? Девона меша, бромана. Салом алейкум. Хиёл кардам тоҷика ба таги гузашт. Қариб тоҷики гап занам. Сози ака хуби колям. Сози брат, ки ҷо гаштем? Ба хайр брадим. Хонаи Худо, сафаро ба хонаи Худо. Худованд мушкилимона осон гардона иншааллоҳ. Ҷидда инаҷа. Ҳозир ман ҷамъ шаве ақаллан 200 нафар тоба кардам худо. Набуроен шере на. Ман ҳозир мегум кадоме ки хай намехоҳа гӯш кардам буроя, кадоме ки мехоҳа бестен. Ина ҳозир ман амира гузарам паспортни контрола мефаҳмонам ки шумо чӣ кор кунем. Визатона иншааллоҳ худам амдин виза мешавам. Ё Аллоҳ. Окей. How are you? Клёво. Да, да, Сайдов. Сайдов, как дела, хорошо? Хорошо. Хорошо. Do you speak Russian? Little. Шеро нар агар ҳами любой агар англисиро донед хор намешавем. Салом алайкум бародар Комрон Абдуқодир Ваҳдат Қипчоқ, дар ҳаққи мо дуо кунед. Худои Худованди Карим ака. Living in Dubai? Jeddah. Jeddah, Saudi Arabia. Where are you living? No English. Where are you living? Which place? No English, Abu. Where do you live? Like, where you live? Russia or... what's it? Короче, на... Переводчик? Переводчик есть? Иншааллоҳ, ҳоҷӣ бобо, дар ҳаққи мо дуо кунед. Куллан зинда боша шерои Аллоҳ. Иншааллоҳ дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем, барати ҳамаи. Форсӣ? Таҷикӣ. Таҷикӣ? Да. Тоҷикӣ медонӣ? Тоҷикӣ намедонам. Медонӣ ку? Не, тоҷикӣ намедонам. Эронӣ ҳастӣ? Эронӣ ҳастам. Чаро ба забони тоҷикӣ гап намезанӣ? Хонаи шумо куҷо? Хонаи мо Тоҷикистон аст. Тоҷикистон Дубай не? Нест. Ин виза чатур гирифта ҳастем? Қабул намекунанд агар ин виза иҷам не. Барои чӣ қабул намекунанд? Ё Аллоҳ, дар нома кун маро, Худоҷон, мушкили ма осон гардон. Дуогӯ бошен, шарои Аллоҳ қабул накарда, я дуо кунем. Бачаҳои Данғара зинда бошен. Бобои ҳоҷи Комроншоҳ, барои мардуми ғариб оби замзама фаромӯш накунем, иззат дорем. Россия гӯяка. Не, барои чӣ Россия гума? Тоҷикум, барои чӣ Россия гума? Шаҳраи Россия гу. Россия гу. Чӣ дар Россия гу? Иншааллоҳ қабул мекунад. Ё Аллоҳ, ё насиб қабул мекунад. Иншааллоҳ, аввалаш Худованда. Хайр, ждат кунед, кан чӣ гап мешавад. Лайк азер кунед, дуо ҳама дия дуо кунед, 180 нафар. Брат, зин. Брат. Уранил. Духи. Эрониё ҳамина дар ҷа кор мекунанд, показуха накунахи. Хали показуха охи. Иншааллоҳ. Чӣ показуха тоҷик? Ай ҷое мега тоҷикам гуфтам. Алмосӣ ба пеш. Шардай гума ҳисору моха. Гуша. Ван. Я паспорт Russian, visa no Dubai. Yes, okay. Okay, okay. Англисия намедонам, я нависе. Мегӯм дар кадом шаҳри озӣ? Дубай даем, Дубай, Дубай. Комрон, снимать маска? Пожалуйста. Шумо аз куҷо? Аз Русия, аз Москва? Москва. Аз Москва ҳастед? Yes. Эронӣ балад? Эронӣ? Форсӣ балад? Форсӣ баладӣ? Барои чӣ маска мекунам? Куҷо? Маска, маска. Карантин тамом шуд ку? Карантин тамом не, карантин ҳаст. Дар куҷо аст? Дар Дубай аст карантин. Дар Дубай. Мо наметонем. Хая минут, бачаҳо, бахшиш омадааст. Boarding from here. This is the boarding time. This is your seat number. Thank you. Thank you. Да. Давай, брат. Брат, please. Э, да номи Аллоҳ маро Худоҷон раҳм додан ҳарчи. Ҳозир анаки нахе вақте ки ҳами гирифте, ман ба номи Аллоҳ қасам, бачаҳои очам, намедонам ягон англисия. Ҳамин hello my friend, братзе, do you speak English? No English. Ҳамхе гапҳои ҳама ба фикр медонам. Чӣ хеле ки здравствуйте, до свидания, привет, как дела. Ба ҳамин хотир ман хостам майда майда азоб кашида, азоб кашида. Диди, Тоҷикистон гуфтум, тармаздуца кардам, Россия гуфтум, сар додан, тоба кардам худам. Гап нестай, лайкҳои бобогида. Лайкҳои аз зиёд кунед, 210 нафарем, 500 кас шавем то дури самолёта. Дуюм ҷо дар аэропорти калонтарин, дуюм ҷо будаи Дубай. Бояд зане бине дар чиз. Ҳозир поезд кати мебаранд усия. Ай ханда мемурӣ. Паспорти контрол мегзарӣ, ша ба поезд мери. Накша тамошо кунед. Шерои нар. Арабия. Арабский Саудия. Сюда, смотри, сюда. Я ранги ма англисия намедонам. Братцы, братцы, сюда? Есть. Всё, ина ҳаҷравии ман, бародаро. Хубу ганда. Худованд меҳрубон аст, ба фикрам мора дига ман намекунам, аввалаш Худо. Аввалаш Худои меҳрубон. Thank you. Каси лайк азой накарда, шерои на лайк азой кунед. СМС-отонро нахондум, хафа нашавед. Барои чӣ ки дидестен чӣ ҳодисаҳое гузаштест. Ин охалия чӣ дора? Фотоаппарат нахоҳам дорем. Yes? Yes. You're making videos? No, этот YouTube. Remove your cap and mask. Scan photo page, yes. Photo? Yes. Come back. Look at the camera, remove your mask, cap. А, маск, кепки снимать надо. О, тут не просто так, короче, херня. Здесь надо ставить? Yes. Есть? Братцы. Комрон. Диде? Пешравия. Хони дигар омаша ба худо. То дали. Ай машаллоҳ, аэропорт бинед. Аз он азодесам. Салом алайкум, коля даки ҷои. О бача. Охи, бикиш телефона. Айдум документ бишам. Эй, иншаллоҳ мо ҳам телефон кардем. Ҳамеша ман мехоҳам бародаро бибине ки ин ҳами ягон қинӣ надора, ягон ваҳму воҳима нест. Просто ҳами хелай охам аэропорти худ мондам, мера сус боши азоб мекаши. Дар любой ҷо азоб мекаши, сус боши камтар. Нахед батак ҳами гузари чӣ кор мекарда боша. Тоқимон. Ака дар ҳаққи Далери Эмомалӣ дуо ҳаҷ ба мераса. Иншааллоҳ дуогӯ ҳастем. Бародарони зиндониро Худованд озод дар номи Аллоҳи меҳрубон марам. Диде зад данг сурат мабру ба пеш. Илтимос ҳамин муллогитона ма дар нишон натия я хеле хитона мулло мегирем ба номи Аллоҳ. Ягон ақл надорен ай мусулмони дазо я хеле кепкамон тоқи накунен, бас кунен ҳамин корро, ҳамин кунковитона бас кунен мегум. Кадоме ҳам хали подписчик ма ҳам хали чиза буроя даф шава ҳаминҷо подписаться накуна тамом. Я ҳаёт тоқимон, кепкамон, шапкамон. Охай бародар, инҷа я намур гарма ки ина ова. Можно? Please? Нах мепарта. Телефон. Телефон тоже, да? Хорошо, окей. Наброй, бачо, илтимос наброй. Оҷи дуогӯ бош иншааллоҳ. Шерена 211 нафар. О Оятуллоҳ Алимхонов зинда боша акаҷоном. Дуогӯ ҳастем иншааллоҳ дар ҳаққи доҷӣ. Шерена я поделиться накарда, я зиёдтар шудам 200-400 нафар. Иншааллоҳ моро диданда. Морам дидан дар компютер. Шуморо надидан, смсото надидан. Братзе, братзе. Колябек. Класс задам. По-братски. Ҳамин я бародар мегуфта, ай самбуса хилмо буда. Ба бисёри ҳамсояшон пул ҷамъ кардан, роҳӣ кардан ҳам бародара ҳаҷ. Гуфтан як як худое ки ҳаст ҳаҷ мерам мебиёя, ҳамин бародара дига самбуса намегана, ҳоҷиш меган. Бечора ҳаҷ мерам мебиёя, ҳоҷи самбуса меган тоҷикои хелмо. Баре авай ай ҳама хоҳиш мекунем заррани ҳоли нарафта. Ҳоли ҳаҷ нарафта гуфтестам ки хоҳиши зиёд метроро тамошо кунен. Ай дири аэропорт бо ба метро мери то. Бая уна метрошо. То пеш то дири самолёта. Пешакӣ гуфтестам ҳоли нарафта ки мара ҳоҷи Колия нагин, ҳоҷи Комрон, ҳоҷи Комрони Ҳисорӣ. Акаҷон роҳи сафед дар ҳаққи моям дуогӯ бошен иншааллоҳ. Окей. Ина метро да мешинем. Иншааллоҳ метроро бинем. Тамошо кунем шерои на. Thank you. Thank you. Хайрот кард ки пештар биёҷаст. Скажи салом алейкум Таджикистан. Ва алейкум ассалом. Салом алейкум Таджикистан. Не шабад. Эрон ҳастӣ? Худат эронӣ ҳастӣ? Салом алейкум Таджикистан. Эо, thank you. Давай, давай. Салом алейкум Таджикистан. Ай машаллоҳ, ай машаллоҳ. Ай ҷавӣ мешава фирм. Ин дури аэропорт дар метро. Doors closing. Please stand clear. То қайм бародарои худо мо даҳон насиб кунад. Дар фикри ман шерои нар фақат мебинанд ҳаҷрави мара чӣ хел рафт. Бовар кунед, хеле ки азоб кашидам. Худованд аки қабул гардона ҳаҷи моро. Пиёдаву сивораву аспакию харакӣ омадем, самолёт кард. Иншааллоҳ ман боварӣ дорам, ки мо агар ҳама каса инаҳо сафар кардем. Please hold on. The train Please is hold ready on. to depart to D gates.